салому алейкум дӯстони азиз, ин канали Якдаст ва мо ҳар рӯза кӯшиш менамоем ки беҳтарин хабарҳои навро аз ММА пешкаши шумо намоем. барои ҳамин канали мо нав ташкил аст. аз шумо хоҳиш мекунем ки дар канали мо обуна шавед ва дар ин видео лайк гузоред. мо бошад оғоз мекунем видеои имрӯзаро. бои Забит Магомедшарипов бо Яир Родригес отменит шуд. дӯстон, хабари официални 29 август бояд бои Забит бо Яир мешуд, аммо бой отменит шуд. бояд гуфт ки бой бори аввал нест ки отменит мешавад. ҳатто Яирро хостанд аз UFC ронанд, зеро аз пушти ӯ чандин бойҳо отменит мешаванд. биёед аниқтараш мефаҳмем ки чӣ рух дод. гӯш мекунем Дана Вайта. банди пои Яир шикаста аст. ӯ аз ин бой даст кашид. гуфт президенти UFC як бояд рафтода нашуд, зеро боз вариант аст ки Забит бо Келвин Каттар биҷангад, аммо ин ҳоло аниқ нест. Забит дар твиттери худ навистааст: хандаовараш он аст ки ман якчанд ҳафта пеш контракти бой дар UFC имзо намудам, аммо Яир ҳатто имзо накардааст. UFC ҳеҷ гоҳ чорабинии асосиро эълон накард. инҷо ду вариант аст: UFC ягон намуд бозӣ дорад ё ин ки Яир туб надорад. Алекс Волкановский матра интизор. ин суханҳое мебошад ки Забит дар твиттери худи ҳамин рӯз навишта буд. хуб дӯстон, мо умедворем ки барои Забит рақиб хоҳанд ёфт ва албатта ки аз ӯ танҳо ғолибиятро интизор хоҳем шуд. шумо бо кӣ мехоҳед бои навбатии Забитро? худи ҳозир ҳатман дар комментария фикри худтона нависем ва мо боша далши мерем. Ҳабиб Нурмагомедовро ба Америка роҳ намедиҳанд. имрӯз на он қадар хабарҳои хуб дӯстон. аввал бои Забит, боз ин проблемаи Ҳабиб, аммо бой отменит нашуда. оддӣ карда гӯем аз пушти ин вирус Ҳабиб ба Америка рафта наметавонад. гӯё дар назди одамони дигар тамрин карда наметавонад. албатта ин мушкилӣ хурд аст, аммо раҳмат ба Хавер Мендес ки ба Россия омада Ҳабиба барои бой бо Геджи омода хоҳад кард ва ман фикр мекунем ки хубтар шуд ва умедворем ки як омодагии хуб дида беҳтарин бойро нишон медиҳад. дӯстон, ин буд хабари имрӯза. хайр то видеои навбатӣ. дар канал обуна шуданро фаромӯш накунед. хайр.